ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди соҳиби ватан аст. Бо ин мақсад маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола миёни хонандагони синфҳои 9, 10 ва 11 муассисаҳои таълимӣ мусобиқаи ҷумҳуриявии ҳарбии варзишии ватанпарварро роҳандозӣ менамояд. Ин навбат даври минтақавии мусобиқа бо иштироки хонандагони таълимгоҳҳои 7 шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ аз ҷумла Ваҳдат, Турсунзода, Роғун, Ҳисор, Рӯдакӣ, Варзоб ва Шаҳри Нав сурат гирифт. қаблан озмуни мазкур даврҳои минтақавии шаҳрӣ ва вилоятии он аллакай дар бисёру шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии мо аллакай ҷанбаст гардид. ғолибони даврҳои шаҳрӣ, минтақавӣ, вилоятӣ муайян шуданд ва имрӯз боз як дастае барои рохат гирифтан ба даври ҷумҳуриявӣ озмун талош варзида истоданд. тартиби муқаррар намуда муайян намуд ки дастаи ноҳияи Варзоб таҳти рақами 1, дастаи шаҳри Роғун дар зинаи 2, дастаи ноҳияи Рӯдакӣ таҳти рақами 3, дастаи шаҳри Ваҳдат таҳти рақами 4, дастаи шаҳри Ҳисор дар зинаи 5, дастаи ноҳияи Шаҳри Нав таҳти рақами 6 ва дастаи шаҳри Турсунзода таҳти рақами 7 ҳунару маҳорати худро нишон медиҳанд. ман бо ҳамдастагонам ба шаҳри Душанбе ба чорабинии ватанпарвар омадему мехоҳем ҷои якумро ишғол кунем ва мо мақсад аз ин чорабинӣ чӣ мебошад? Мақсад аз ин чорабинӣ ҳисси ватандӯстиро баланд бардоштан ва мо мехоҳем ки дар оянда сарбоз шавему ба ватани худ хизмат намоем. мо дар ин ҷо бо як сарфарозӣ ва рӯҳияи баланд мехоҳем ки номи шаҳри худро дар арсаи ҷумҳурӣ баланд бардорем ва ин боиси ифтихор аст ки мо аз байни ҳамин ноҳияҳу шаҳрҳо дар ҳамин озмуни ватанпарвар бо сари баланд ва рӯҳияи болида иштирок намуда истодаем. зимни сухан масъулин қайд карданд ки мақсади мусобиқа баланд бардоштани сифатҳои ахлоқӣ, такмил додани корҳои ватандӯстӣ ва варзишӣ миёни хонандагони таълимгоҳҳо ва аъзоёни маҳфилҳои муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ мебошад. ширкатдорони сабқат аз сафорои ҳунарнамои худро оғоз намуданд. Бояд қайд намуд ки то ин замон бо хонандагон омӯзгорони фанни дифои ҳарбӣ ва тарбияи ҷисмонӣ омодагии ҷиддӣ диданд. лозим ба таъкид аст ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар 3 давр ноҳиявию шаҳрӣ, вилоятию минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ сурат мегирад. баргузории ин мусобиқа равиши анъанавӣ гирифта маҳз ба василаи ин сабқат ширкатдорон аз нозукиҳои соҳаи ҳарбӣ бархурдор мегарданд. аз худ намудани барномаи омодагии дифои ҳарбӣ дар синфҳои болоӣ, тарбия намудани масъулиятнокӣ нисбат ба донишомӯзӣ ва сифатҳои олии маънавӣ, ташаббускорӣ ва худфаъолиятӣ, бародарӣ, дӯстиву рафоқат, зиракӣ ва ҷасорат аз мақсадҳои дигари мусобиқа мебошад. ҳангоми сафароӣ ҳар гурӯҳ саф оростан дар ду радиф, иҷро намудани амрҳо, аз саф баромада ба назди сардор ба таври низомӣ омадани роҳбари даста, гузориши роҳбари даста, тоб хӯрдан дар ҷой, ба таври ҳарбӣ дар ҷой қадам задан, гузашти низомии дастаҳо бо қироати суруд аз назди минбарро вобаста ба омӯзиш, дарк ва фаҳмиш хонандагон иҷро карданд.
дар шарти вазнбардорӣ гири 16 килоа пешниҳод гардида буд ва аз ҳар даста як нафарӣ иштирок намуд. иҷрои ин шарт барои иштирокчиён ҷолибу шавқовар буд. ҷараёни шарт маълум намуд, ки ҷавонон ҷасурона дар озмуни ватанпарвар иштирок намуда истоданд. одатан дар вазнбардорӣ наврасону ҷавонони чусту чолок, қавиирода ва ҷасур иштирок менамоянд, зеро ин намуд аз шахс маҳорати баландро талаб менамояд. аз ҷониби дигар аз эҳтиёт кор гирифта низ дар вазнбардорӣ мувофиқи мақсад аст. ғолиб аз рӯи дуруст бардоштани гир муайян карда шуд. рӯй овардан ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим аз мақсадҳои асосии замон аст. аз ин рӯ дар идомаи мусобиқаи ватанпарвар ҷавонон матонату ҷасорати худро дар турниккашӣ низ санҷиданд. дар ин шарт низ аз ҳар як гурӯҳ як нафарӣ иштирок намуд. довари майдон ба ҳаракату муносибат ва раванди турниккашии ширкатдорони сабқат аҳамияти махсус дода, то боварии онҳоро дар ин ришта ҳисоб намуд. чун сабқат ҳарбӣ варзишӣ мебошад, дар он автомат калашников ҳам аз ҷониби писарон ва ҳам аз ҷониби духтарон ба қисмҳо ҷудо ва ҷобаҷо карда шуд. дар ин шарт мутахассиси соҳа доварӣ намуда аз рӯи вақт пешгомтаринро муайян кард. тибқи иттилоъ, ин наврасон аллакай бо яроқи мазкур дар дарсҳои дифои ҳарбӣ шиносанд. ба қисмҳо ҷудо намудан ва ҷобаҷо кардани автомат низ тартиби муайян дорад ва ин ҷиҳат низ аз ҷониби довар вобаста ба вақт ба назар гирифта шуд. мудофиаи гражданӣ ва тайёрии тиббии санитарӣ маҷмӯи амалҳое мебошад, ки хонандагони синфҳои болоӣ дар таълимгоҳҳо бо онҳо шинос мешаванд. пӯшидани ниқоби зидди газӣ дар мусобиқа маҳз бо иштироки духтарон сурат гирифт ва аз ҳар як даста як нафарӣ албатта аз рӯи вақт ин амалро иҷро карданд. духтарон бисёр чолокона ниқобро пӯшиданд. маълум гардид, ки ба сабқат бо омодагӣ ҷиддӣ омаданд. дигар бозии варзишӣ, ки асосан дар ҷашнҳои наврӯз истифода бурда мешавад, дар мусобиқаи имрӯза ҷой дода шуд. бандкашӣ дар баробари муайян намудани қувваи ҷавонписарон ҳамзамон лаҳзаи фароғату хушҳолии ҳозиринро таъмин мегардонад. дар озмун тибқи муқаррарот дастаҳо бо навбат ин амалро бо ҳарифони худ иҷро карданд. тавре мушоҳида карда шуд, ин амал низ ба худ хусусияти хос дорад ва гурӯҳҳо бо ҳам муттаҳид шуда онро иҷро намуданд. мо хелеҳон шартҳои ин мусобиқа хелеҳон писанд омаданд ва мо писанд омаданд, ки ҳамин сафороӣ ва бандкашиҳо ба мо мушкил буданд, ҳамин вазнбардориҳо ба мо мушкил буданд. дар оянда мо мехоҳем, ки боз ҳам ба чунин мусобиқаҳои ватанпарвар ба иштирок кунем. бо кӯшишҳои ҳамкасбонамон ва ин шартҳоро бо хубӣ ба анҷом пазируфтем, ки мо аз ин роҳ афтода нестем ва бештар кӯшиш менамем ва сайли худро кӯшиш менамем, ки боз дар оянда беҳтару хубтар иштирок намоем. ва ин боиси ифтихори мо ҳаст, ки дар ин ҷо чандин машқҳои варзишии ҳарбиро аз худ намудем. шарти дигари мусобиқа пешниҳоди варақаи ҳарбӣ ватанпарварӣ ва ё худ газетаи девории дастаҳо буд. ба ин шарт низ аъзои ҳакамон, ки мутахассисони соҳа буданд, мароқ зоҳир карданд. мусобиқаи имрӯза нишон дод, ки
хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо як ҷусту чолокӣ ба як тайёрии хуби пухта ба ин озмун омода буданд. албатта ҳайати ҳакамон аз мутахассисони варзида интихоб гардида буд ва умедворем ки он малакаи маҳорати хонандагон дар тӯли ин чанд соате ки дар ин майдони литсеи донишгоҳ баргузор гардид аз сарбаландона аз мақсади вазифаҳо дар пешгузоштаи худ сарбаландона баромаданд. бо ҳамин тартиб баъд аз ҳунарнамоӣ ширкатдорон ғолибон муайян карда шуданд. дар шартҳои сафорӯӣ ва пӯшидани ниқоби зидди газӣ дастаи ноҳияи рӯдакӣ, дар шартҳои вазнбардорӣ, турникашӣ ва бандкашӣ дастаи шаҳри Турсунзода, дар шарти ба қисмҳо ҷудо ва ҷобаҷокунии автомат дастаи ноҳияи Шаҳри Нав мақоми аввалро гирифтанд. ҳамчунин дар бахши пешниҳоди газетаи деворӣ дастаҳои шаҳри Турсунзода ва ноҳияи рӯдакӣ бартарӣ нишон дода дар ҷои намоён истоданд. дар умум бо гирифтани холҳои сазовор дастаи ноҳияи рӯдакӣ ба даври ҷумҳуриявӣ озмун роҳ хат гирифт. бояд қайд намуд ки дар назар аст дар марҳилаи ниҳоӣ яъне ҷумҳуриявӣ 8 даста маҳорати ҳарбиву варзишии худро санҷад.